Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рудакӣ. Дар инҷо фабрика ва рост ро ба сӯи мост 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад ро ба сӯи чойхона ва маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёр бад гап мезанем, рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 7 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 3 ошонаш ҷойгир мебошад. Ман ҳамин хона, ман ҳамин трезо дӯстони азиз. Ворид мешавед. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Духонага бо масоҳати 41.3 метри квадратӣ дар 3 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 7 ошона иборат аст. Лифт надорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб, дуюм ҳуҷра меҳмонхона, ошхона треза дорад ва дар инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. хотир расон мекунем ки хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад дӯстони азиз. хонае фақат мехаред, медурену зиндагӣ мекунед. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. бинед чӣ қадар хона таъмири зебо дорад. боз қайд мекунем ки соҳиби хона дар ин хона ҳамагӣ 1 моҳ зиндагӣ кардагиам дӯстони азиз. хона хонаи нав аст, хонаи пачкам гӯем мешавад. ин бошад меҳмонхона. чӣ қадар ки гуфтем хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳатто курпачаҳоям меистад дӯстони азиз. фақат либосҳо ва посудаҳоям мегиранд, тамом дигар. ҳамаи чизҳош меистад ва ҳама чизҳои хона нав мебошад. чизҳои кӯҳна нест. хона дар Ленинград ҷойгир аст дӯстони азиз, назди гардиши Ленинград. дар наздикии хона бозорчаи Ленинград, бозорчаи фабрика, мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ ва дигар чизҳои даркорӣ қарор ҳастанд. ин бошад ошхона дӯстони азиз ва чӣ хеле ки мебинед треза дорад. ошхона бе треза нест. треза ҳаст. дар инҷо ҳаммому ҳоҷатхона, хона бо барф ва оби доимӣ таъмин аст. марҳамат. нархи хона бошад дӯстони азиз 350 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Тоҷикистон дӯстони азиз, фақат ватсапшон кор мекунад, дастишон кор намекунад. барои ҳамин агар хоҳед бо соҳиби хона маслиҳат кардан, ба ватсапшон муроҷиат кунед. боз такрор мекунем, нархи хона муомила дорад. барои хайрдорҳои аниқ бо ҳамаи чизу чорааш, ҳама чизоаш нав мебошад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.